дар бораи мазҳаб бисёр савол метед. дар бораи мазҳаб, бародарои азиз, масалан касоне ки куллияи шариат, факултети шариат ё факултети фиқҳ мехонанд, оиди таърихи мазҳабҳо ва оиди тақлид кардан ба мазҳабҳо, оиди мазҳаб 1 сол 2 сол илм меомӯзанд. яъне ман ҷонибдори ба баъзе суолҳо ҷавоби кӯтоҳ додан нестам, барои он ки мардуме ки тамошо мекунанд вазни илмҳошон якхеле нест. инҷа ҳама синфи масалан курси чоруми донишгоҳ нест, ё ҳама доктору профессор нест, ё ҳама масалан синфи 11 нест ки ба ҳама як хел гап зада шавад. воқеан мушкил аст. оли баъзе бародаро соддатар гап занд ки касоне ки туро тамошо мекунанд ҳамаш шахсиятое ки дар даст белу каланду чи шпател доранд гуфтиянд, яъне ки намефаҳмад гапота, соддатар гап занд гуфтиянд. барои ҳамин ин масъалаи мазҳаб, баъд масъалаи мазҳаба ҳама намефаҳмад. хуб, инҷо аз дарси гузаштаи шумо ҳам як нафар бисёр савол доданд ки маънои саволро ман мехонам. онҷо пурсида буданд ки фақат аз мазҳаби имом Абу Ҳанифа яъне ки амал кунем ё ин ки инсон метавонад ки аз дигар имомон ҳам истифода кунад гуфта ба ҳамин маъно савол доданд. мо дар барномаҳои худ ба назар гирифтагӣ ҳастем 1 соат ё 2 соат ё намедонам чанд соат идома мекунад, чунки дар суҳбати гузашта ҳам гуфтам ки барои ин хос фанҳое буд монанди таърихи ташриъ, таърихи мазҳабҳо ва оиди инҳо соат 1 сол 2 сол толибилм дарс мехонад дар донишгоҳҳо. бинобар ин ба як суолдиҳанда баъзе саволҳое аст ки кӯтоҳ ҷавоб додан боиси нофаҳмиҳои мардум мешавад. бинобар ин як мавзӯи алоҳида, як суҳбати алоҳида мекардем дар бораи мазҳаб, худи калимаи мазҳаб чӣ маъно дорад, тақлиди ба мазҳаб чӣ маъно дорад. дар ин мавзӯъ суҳбат мекардем. як чанд дарси алоҳида мешуд то ин ки мардум фаҳманду баъд онҳое ки ҳамин гуна савола метиҳанд ҳамон наворо ба онҳо равона карда шавад. ин мавзӯи калон аст ва сипас баъзе бародарҳое ки масалан намозхон шуданд ё дар Русия рафта намозхон шуданд, инҳо умуман ё ман мардуми шаҳри Конибодомо медонам мазҳаб чӣ умуман намефаҳманд. ман ҳар чизе ки Аллоҳу Расул мегӯяд қабул мекунанд. мақсад дар бораи мазҳаб бинобар ин мехостем як суҳбати васеъ бошад, барои он ки ва вақташам барвақттар эълон карда шавад то ин ки он одамҳое ки мехоҳанд фақат дар бораи мазҳаб суол кунанд, бисёрашон мепурсанд ки мазҳаби шумо чист, ҳамин хел суолҳо мехоҳам дар ин бора аввал баъзеҳошон намефаҳманд ин чизро ба пуррагӣ. хуб гуфта гузаштед, мухтасар бардошти нодуруст мекунам. бинобар ин ҷавоби муфассал мехоҳам диҳам дар ин бора.